дар вохӯрии президент бо намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа ки 11 июл дар кохи борбади шаҳри Душанбе баргузор шуд, иштирокчиён барои ворид кардани тағйиру илова ба қонуни танзим ва ҷашну маросимҳо пешниҳодҳо карданд. дар суханронии худ президент ки аз 10 соли қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳо натиҷагирӣ мешуд, дар баробари дастовардҳои ин қонун ҳамчунин аз камбуду зуҳуроти нав дар ҷомеа таъкидҳо кардааст. аз ҷумла ба гуфтаи президент дар ин авохир тарғиби сару либоси ба фарҳанги мо бегона дар баъзе минтақаҳои кишвар мушоҳида шудааст ки президент аз он нигаронӣ кард. иштирокчиёни ин вохӯрӣ гуфтанд ки дар дохили толор ҳам аз ҷониби шаҳрвандон дар ин бора пешниҳодҳо ҳам шудааст. он лаҳзае ки дар бораи пӯшидани либос ҷаноби оли ниҳоят маъқул донистанд, мамоликҳои хориҷӣ тарзи либоспӯшӣ моро эътироф накунанд, мо магар зарур медонем ки он тарзи либос пӯшидани онҳоро аз қабили либосҳои сатро, сатпӯшии ҳиҷобпӯширо мавриди диққати худ қарор диҳем. албатта ҷаноб ки дигар дар ҳудуди Тоҷикистон чунин либоспӯшӣ маҳдуд карда шавад. солҳои ахир ҳукумати Тоҷикистон назорат аз фаъолияти мазҳабии шаҳрвандонро шадидтар карда, аз ҷумла чунин назоратро аз болои сару либоси сокинон ҳам пурзур кардааст. дар муассисаҳои таълимӣ пӯшидани ҳиҷобу рӯсарӣ ва барои мардон доштани реш манъ шуда, барои наврасони то 18 сола рафтан ба масҷид мумкин нест. баъд аз хотимаи мулоқот раиси шӯрои уламо Саид Мукаррам Абдулқодирзода ки бо хабарнигорон суҳбат мекард, аз посух додан доираи масъалаи танзими сару либос худдорӣ кард. саломат бошед, худо хайр баракат кунад. қонуни танзим яке аз баҳсбарангезтарин қонунҳои 10 соли ахири Тоҷикистон аст ки ба зиндагии мардум таъсир гузошта баргузор кардани маросимҳои суннатиро маҳдуд кардааст. Эмомалӣ Раҳмон дар ин мулоқот ҳамчунин гуфтааст ки аз роҳи татбиқи қонуни танзим сатҳи камбизоатӣ дар кишвар аз 53 то 30% поин оварда, дар ҷараёни барпо кардани маъракаҳо тафовути қишри нодору камбизоатро бо қишри дорои ҷомеа коҳиш диҳад. масалан дар бораи идҳои саиди ва фитр, масалан идҳои қурбон ки бисёр занҳо ба дастархонороӣ масалан машғул буданд ки он дастархонороӣ ба ҳеҷ кас лозим набуд ва бисёр масалан хароҷотҳои зиёд карда мешуд, аз ҷониби пешвои муаззами мо масалан сухан карда шуд. дар суханронии худ рӯзи 11 июл Эмомалӣ Раҳмон гуфт аз замони қабули қонуни танзим дар соли 2007 то имрӯз зарурати такмили он пеш омадааст. дар бархе пешниҳодҳое ки ба унвони дастгоҳи раиси ҷумҳур ва ҳам тавассути матбуоту микрофони озоди телевизионҳои давлатӣ мерасад, танзими бештари маъракаву маросимҳо ва камхарҷ шудани онҳо пешниҳод шудааст. шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.